ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони ҳамешагии канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 24 июли соли 2025 навор кардам баҳри шумо. хоҳишмандам навора бо диққат тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо нав омадаги ҳастанд, меҳмон ҳастанд, бори аввал бошад, дӯстон, ҳатман якта лайк ва подписатсия карданро фаромӯш накунед, чунки канали Авто ТВ бисёртар наворҳои автомобил ва хонаҳои хуб пешкаштон мекунад ки шумо тамошо кунед, хона ёки мошини ба таби дилтона биёбед. барои реклама кардан дӯстон метавонед ки муроҷиат кунед. ҳамин рақамҳои мо аст, занг занед ба мо дар WhatsApp. ба якум эълон мегзарем дӯстон. эълони якумон чия? як дона ваз ки ба мо равон карда ма имрӯз баҳри шумо пешкаш мекунам дӯстон. ваз 2115, адресаш дар Сарбанд аст, яъне ки Левакант, солаш 2005 дӯстон, моторш 1.6 аст, коробка бошад механика. нархи автомобили акамон айни ҳол 25000 сомонӣ кардан боз муомила дорад аз номи канали мо. хоҳишмандам касоне ки харидор бошед занг бизанед. дарун беруни мошина покиза чотка сурат гирифта равон кардан маам пешкаштон мекунем дӯстон. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 908 47 43 43 ва 987 86 87 71 метавонед ки шумо занг бизанед. хадавош бошад 100%, мотор коробка садай, утилизация дорад, тонировка то охири сола ҳаст дӯстон, то охири ҳамин соли 2025 алиш мешавад ба ягон мошини Opel ё Caravan ёки Matiz ҳам алиш мешавад дӯстон. хоҳишмандам харидорҳо фақат аз номи канали мо ҳатман занг бизанед, рафта аз наздик бибинед. мошинча малядужни кардагӣ бариам бачаҳои ёш фақат. мардоров роди мошинчара дес эхтон бад нест. ба дуюм эълон мегзарем инак. эълони дуюмон чия? яктага Opel Astra F. хаҷбекҳои арзон бисёр аст. хоҳишмандам тамошо кунед, пайгирӣ кунед аз аввал то охири навора. Opel Astra F солаш 1994 дар шаҳри Душанбе, мотори 1.6, коробка бошад механика, бензини газ аст. нарх навои автомобил 18000 сомонӣ. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 002 36 46 46 дӯстон метавонед ки занг бизанед. ҳуҷҷат солона утилизация ҳастай. мотор коробка хадовои ҳамаш чотка кардагӣ, корҳои электрӣ ҳам соз, яъне ки бад нестай. дискаҳо престижни дӯстон, мотор модел аст. ба номи ҳамон одаме ки харидор бошад оформид мешавад, яъне ки мегзаронад метатон. срочна ҳамин нархи охирон аст дӯстон. хай ки занг бизанед, аз наздик рафта бинед, шояд ки арзон кунад, шояд. ба эълони сеюм мегзарем дӯстон. эълони сеюмон боз Opel Astra F, рангаш сирх баҳри бонуон, ира бисёртар бонуон нақл мебинад. дар шаҳри Душанбе аст, инам солаш 1993. мошин дард надора не, хитон дида истодем мардоро. мошин дард дорад. хуб, бензини газ аст. дардаш чия? дардаш ҳамин ки мегири якта ҳуҷҷат мекунӣ дӯстон, тамом. утилизация ҳаста. коробка бошад механика, ана бензини газ бо нархи 18000 сомонӣ, мотори 1.6. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои Вавилон, WhatsApp ҳам дасти 988 19 35 73. утилизация ҳастай, ҳуҷҷат надора. марҳамат, касоне ки харидор бошад занг бизанад. ба чорум эълон мегзарем инак. дӯстон, бовар кунед, бениҳоят гарм аст рӯзо. боз як тага Opel Astra F дар шаҳри Душанбе, ирам солаш 1993. мотори 1.6, бензин плюс газ, коробка бошад механика. дӯстон, анаи мотор шай бинехтон, касоне ки боз устои мошин бошад мефаҳма. бо нархи 27000 сомонӣ дар ҳамин эълоне ки ман кардам фикр ақидатано хоҳишмандам дар комментария бинависонед. рақамҳои тисел ва дастӣ ҳам WhatsApp якамон 931 48 28 47. ҳуҷҷат 6 моҳи дига ҳастай, гуфтамонтон. утилизация ҳаст. дар ҳолати бениҳоят хуби техникаи автомобил қарор дорад, моҳика кардагӣ, сурат гирифтанд ки ман имрӯз баҳри шумо пешкаш кардаистам. анам хел автомобилҳо бошад дӯстон, бе ягон мамнуият, бе ягон изо кашидан дар канали ютуби Авто ТВ метавонем ки ма
реклама карда барои бинандагон бамонам бардору. Ба панҷум эълон мегзарем боз Хеҷибек. Ира солаш 1997 1997 яъне мотори 1.6 и ҳам бошад бензини газ. Бардору салон шахтон бинен. Ин мошина и тозагӣ шахтон бинен. Баҳо фақат фикр ақидара да комментария ман мунтазирам дӯстон. ҳуҷҷат дорад, утилизатсияам ҳастай. балону 80% дар ҳолати хуб қарор дорад. Нархе ки 30,000 айни ҳол гуфта истодаанд 30,000. бар замин боз муомила. Тамос тариқи WhatsApp рақамҳои мегафон ҳам WhatsApp ҳам дастӣ 906 44 4002. қаттитон усто барен. Агар дард ёки ягон камбудӣ ёфтан бигирем бардоро медонем ки аллакай нарх навои автомобили худаш автоматик фаромадан мегирад. касоне ки мошина намефаҳмен бо ҳамроҳӣ усто бурен агар харидор бошен. ба эълони шашум мегзарем инак. боз Opel Astra F ин ҳам бошад дар шаҳри Душанбе. Хеҷибекҳои бисёр бо нархҳои гуногун, нархи средни ва нархи арзон дар канали мо бисёртар вомехӯрад. дӯстон хоҳишмандам пайгирӣ кунед. дар Душанбе аз соли 1992 мотори ям 1.6 бензини газ аст. коробка механика. нархаш 20,000 сомонӣ. якта айб дорад дӯстон. айбиш чие? айб ҳамин ки ҳуҷҷат надорад тамом. савдо дар болои капот ё ки ягон чойхона мерен мешинем бардоро суҳбат мекунем бо нархи 20,000 сомонӣ. дар ҳамин рақамҳои WhatsApp ҳам дастӣ мегафон тамос гиред. рақамҳои 901 31 08 38 занг зада аз наздик фақат. мотори коробка ба назарам ки бад нест. мошинча якта моика гуфтесай. ба ҳафтум эълон мегзарем дӯстон. дӯстдорои Mercedes Benz C-класс ҳам зиёд аст. ин мошинчао бениҳоят мошини кушодай. Mercedes ҳай кардагӣ медонам бардоро. дар Душанбе аз соли 1996 мотори 1.8 бензини газ, коробка механика 37,000 сомонӣ нархи автомобила гуфта истодан. ҳуҷҷатҳо бисёр комментария шид дар бораи ҳуҷҷатҳошам акаҷон илоҷ боша хайка гавза кам. хуб ҳуҷҷат то 27 моҳи 12 2025 ҳастай. утилизатсия дорад. ҳуҷҷат то 27 моҳи 12 2025 ҳаст. танҳо харидорҳо занг мезанад. пул дар кор аст мега аз ҳамин сабаб яъне ки савдо кардаистам автомобила. рақамҳои тисел да ҳам WhatsApp ҳам дастӣ яка занг мезанед 935 22 49 49. харидорҳо фақат хоҳишмандам анам хел автомобилҳо бошад равон кунен дар аввал ва ҳам охири навор рақамҳои мамондагӣ барои реклама кардан. Mercedes Benz E-класс ин E-класс дӯстон дар шаҳри Бохтар аст, яъне ки дар Қурғонтепа. соли 1995 мотор бошад дуи Ровна даст. бензини газ, коробка механика. агар ҳамаи автомобил автомат мебуд коробкаш бениҳоят хуб мешид. ака ози либои кора кардестан бардоро. механика гирифта автоматика ҳам кардестан. 32,000 нархи автомобил. рақамҳо да занг бизанед тамос гиред. 556 16 60 556 16 охириш 260. утилизатсия дорад. ҳуҷҷатҳо 100% омода кардагӣ. Mercedes Benz 210 зайчикша меганира. бардоро салон шахтон диден. танаш вапша ягон хел царапинанда дорад. ба ноҳум эълон мегзарем инак. яктага Toyota Camry. нарх навои хуб айни ҳол дар Душанбе аст. фикр мекунед ки барои одамое ки такси мезананд шояд ки нага. моторш 2.4 соли 2002 дар шаҳри Душанбе аст. цветиш сиёҳ чихикхтон дида истоден. коробка бошад автомат. бардоро Camry 2010 охи барои ҳамин 50,000 сомонӣ нархи автомобила кардесан. агар нархи худашта арзанда бошад ё ки арзанда набошад хоҳишмандам фикротонро дар комментария намхеб бинависонед ки акая мошин намеарза. утилизатсия дорад. мотору коробка соз, балонҳо нав. алиш мешава мега. ака боз вариантҳоам мебинем. литсензия барои такси ҳам ҳатто ки дорад. рақамҳои 558 69 2 тоига охириш 61 яъне 61 метавонед ки шумо занг бизанед. коробка автомат 2002 сол мотор 2.4 дар Душанбе Toyota Camry. занг бизанед
фақат харидорҳои ҳақиқӣ бошад. агар ба даҳам эълон мегзавем. инак эълони даҳамон чие? як тегар ваз 2115 ки айни ҳол қарор дорад дар нами душанбеи хидматбардоро. солш 2005 дар он шабинен салон шабинен бардоро. ҳолати састаяни стойкаи мошина кузовша бинен ва баҳобутани фикри ақидатона хоҳишмандам дар комментария бинависонед. нархи мавошам бад нест. ваз 2115 дар душанбе солш 2005 мотори 1.5 вабше камрасходи оврасходай бензини газ коробка механика 19000 сомонӣ нархи автомобиля кардесан бозадман муомила. рақамҳои 089 77 охираш 4 занг бизен. утилизатсия надора гуфтавано. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ягон так чашкош дӯстон варид надора гуфтавано. марҳамат занг занен аз номи канали мо шояд ки бо шумо да арзон мекунам. дӯстон расидем ба охири барнома. навори мо ҳамҷода тамом мешавад. хоҳишмандам лайкҳои худтона дариқ надорен якта бизанед дар канали автотв. касоне ки нав омада бошанд обуна шавед дӯстон. барои реклама кардани хона ва мошин, замини квартира, молу маҳсулоту техника, ҳатто ки корхона метавонем ки барои ҳамкорӣ занг бизанем бардоро. боқӣ дар паноҳи худо бошед то наврҳои оянда. худованд ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.